ассалому алейкум тамошобинони азиз. Наконец-то ма имрӯз ба хулосае омадам ки ба саволи ҳама он занҳову ҳама он апау хаҳрое ки фақат дар тамоми ҷо мешнаву мебинам мегӯянд балои фаберлик месӯза, званияи фаберлик месӯза, дар фаберлик қарздор мешӣ. имрӯз мехоҳам ки конкретни бигем ки як ответи аниқ тиём. Агар дар компанияи фаберлик бал бисӯза, қарздор шавӣ, звания бисӯза, ман ин қадар муваффақ намешидам. Мара ҳеҷ чиз зурум наёмада ки буром публично бигӯям ки ман ай компанияи фаберлик хона харидам, мошин харидам, пешравӣ кунам, ё ки ягон руководству президенти компанияро зур наёмада ки фалон сайдаи подавона биёран дар рӯи саҳна бироран, ин қадар чек тиян, ин қадар пул тиян, ки ҳамаш дар канали ютуби ман ҳастай. Дар компанияи фаберлик каталоги мо 21 рӯз давом мекунад. Муҳлати ҳамин 21 рӯз чанд бале ки мо мекунем, кадом звание ки мо меброем, охири каталог компания ҷамъбаст мекуна, пулои моро дар картаҳомон мегзарона, ай каталоги нав бо мо ай сар кор мекунем. Собуну порошока мо ай моҳ ба ин моҳ захира намекунем. ин моҳ як пачка харидем, тамом шуд, бо моҳи дигар ай сар мехарем. ё мисол мо ягон ҷо мерем оиликакӣ кор мекунем, мо ин моҳа пуле ки ай ҳамун компания ки мо кор мекунем, мо намегем ки он моҳи дироз ман омада будам, ту пул додӣ, бо ин моҳам ҷанбаст ки обши 60 рӯз шид ман кор омадастам, пулои моро думоҳинаша битие. И хеле гап дар ягон ҷо нест. Апау хоҳаро, шахсоне ки фаберлик мебиёянд, маҳсулоти арзони фаберлика мебинанд, як гала пул ай фалон кас қарз мегиранд, ай компания харидорӣ мекунанд, дигаро дар қарз метиҳанд, пулшона ҷамъ карда наметавонанд. Дар охир компания гунаҳгор мешавад ки компанияи фаберлик моро қарздор кард. Компанияи фаберлик не, проблема дар майнаи сари шумои апау хоҳаро ки қарз гирифтан дар кор нест. Инҷа мо пулкоркунӣ мебиёем.